салом алейкум дӯстони азиз, субҳи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз саҳаркати шавҳарам болгарский перец овардан барои заморозка кардан. Ирама тоза мекунам, майда карда пакетҳое гирифта морозилин мепартам, насиб карда боша. як пакети калон овардан, намедонам инҷа чанд кило аст. Инҷа да зелин овардан, гашнич, укроп, пиёз, лимони ва Ӯзбекистон будай. Лимон овардан, деда гӯшт овардан, гӯшти лаҳм овардан. Вай мекунам. Насиб карда боша самбуса мекунам. Самбусаи варақӣ. Ози гӯшта майда карда, намак карда мемонам. Баъд айпаи ном мешам. Айпаи қалафрои вай мешам. Ино майда карда хишроша аку вайошки ем долго вайрон намешам. Ҳамихе мемонам шо халдинигда. Ҳамаш сирх будай. Ман гуфтам ҳаранга гирам барои вай кардан. Чӣ ном дора? Голубцы мекунем. Ки ҳамин сирх овардиан, ҳеҷ гап не. Инои ҳамаша ман вай мекунам шуда барои авқот, туха барои авқот да зирбак партофтан ба маза мекунам. Ҳам сирхи хишрӯам, авқота рангша хишрӯ мекунам. Баъд насиб карда боша, ҳоли мегум меорам баъд барои вай кардан, барои голубцы кардан. Голубцы мавқеъ нағз набинам, не ки шавҳарам нағз мебинам. Ҳамихе ози ман инои шуда ҳамаша ҷобаҷо мекунам. гӯшта майда карда намак мекунам, зелиномам ҷобаҷо мекунам. инамхе гӯшта ман ҳама жироша ҷудо мекунам. нағз намебинам, барои гӯшт жир мебошад, да авқот да ягон чи. барои самбусаям боша намефурам гӯшти жирдор кати кунам. гӯшти лаҳми просто бежир хай камани мондаю серавнои набинем чанд каша гирифтам. аз ҳамаша ҳамха ҷудо карда вай мекунам. майда карда намак карда мемонам. инои об мекунам барои самбуса. чанд қай кишид обшон мекунам. инои мепартам вайшаво руғанша, баъд мегирам самбусада истифода мебарам. руғани вай медозам камтар, семечка хуш карда самбусада истифода мебарам. тарзи оша карданша чанд бор духтаро мепурсанд ки чӣ хел мекунем нишон тиен. рости гап ҳамаша ман на глаз мекунам да, чен чоқ намекунам ягон чира. мекунам агар где-то 600 грамм бринҷа мекунам барои хидмат, барои мехидам шавҳарам кӯдакон. 600 грамма мекунам ё 700 грамма мекунам. вай зирбакша ҳамихе примерно ҳамиқа савзия 4-5 та мегирам. калон калон савзиё. ҳам якта пиёз. хай гӯшт чанд қайки вай гӯем. по желанию. чанд қайки андозем. руғанам на глаз меандозам. гӯем ягон шама ченчоқ намекунам. авочам чон Тоҷикистонда ҳамаша чини кати чон вай мекунан, ченчоқ мекунан гӯем. бринҷа оба вай кати бринҷ чанд агар ки гӯем агар 5 коса бринҷ боша 6 коса об медозанам хелияй. аммо ҳамин на глаз мекунам фақат, намедонам ягон бор чен накардиам. ма ҳамқа мекунам, ҳамаша на глаз мекунам. ҳамқа ки вақти ҳамин зирбак ҳаракат карда обша бисёр надозем. об ҳамин вай боша, гӯем чени бринҷ боша. яхе бринҷ хай бисёр об талаб мекунад. намедонам ма ҳамин чанд намуд бринҷа истифода мебарам. ози бринҷи ҳамин гӯем нағз медаги ма ози основной ҳамин бринҷа истифода мебарам. ин бринҷа ози ҳамин ош мекунам. рис для плова наистагия. бринҷи нағзай.
бринҷа шустум мадхтаро намакша чашидам дидам нормальне. Я доска кине камтар руску бача ҷон оба руску маҳкам ку бача биненака бояд ки чанқа боша обаш боима милиели ҳам бринҷа пушада обашин газа баланд мекунем аку да гази баланд медушонем чтобы обша ҳамаша каша обша ҳамаша чтобы каша баъд дамш мекунем насиб зираи ма вақти зирба кадистагиим вақти оба мерезам ку пешаи об рехтан зираи ма медозам чтобы да вақти зирба гӯшидан биҷӯша ва маззаш бирояд да булош ма намемонам вақте ки дам мекунӣ да булош мечӯшӣ ва қоқ да булош меиста маззаш дуруни ошта тамом намиха меҷӯша қис бачаҷон қис меҷӯша ҳамиха ози ҳама оша мекаша тупкада дамаш мекунем ма булошта салафан мемонам ё ки я тарелкачаи калонам бор мекунам баъд кришкая булош бор мекунам да болои кришкая сачоқчая мемонам як 20-15 минута мехе где-то максимум 20 минут иста бринҷи ма мепазам бринҷи тез пазакай паза бо нишонтон метим ина духтаро ма оша дам кадестам ина мехе бояд ки вайшала ош бринҷиш намехе ним колача шада на паза полни чтобы каша нашавава бринҷиш намехе сахтак боша майда майда ҷӯшидиста ина пастиш кадам газа ази лагана мемонам болошта бисмиллаҳи раҳмони раҳим тамом дам мекунем баъди 20 минут мекушоем мебинем духтароҷа оши ма дам хурдестай оз як 5 минут баъд оша мекашам то вая ма тез тез ва як салат тайёр кунам помидор бодарин хонада набуд шавҳар ма гуфтам даромада гирен даромадаш помидор бодарин гирифтану бовар кунед ам духтари ман нозия беҳад ам даширака нағз мебина дада даширакам гир гуфта вай када заказ када серавно кӯдакай мегӯиша мумкин нест вай зарал дорад кӯдак серавно ноумед мешава вақте ки як чизи мехостагиша нагирӣ дадаш сиқ нашава гуфта гирифтаеш 3 дона даширакаш гирифта инам хеле даширакҳои майдаяки кӯринӣ авашное будай кефир гирифтан акрошка тайёр кун меган шавҳарам ози мебинем бачаам нодир банана бисёр нағз мебинам фақат барои вай банан мегирем ҳар рӯз барои нозия ролтон даширак то ба кӯдако ҳар хелай гӯем вайшон желаниёшон авқот давқа қызиқ надорам намедонам кӯдакои ма ҳам чизи магазин чизи вредни аки бачаам банана нағз мебина хай банан болимени камтар фоида дора ози оша мекашем баъди камакак ина духтаро ма салат тайёр кардам ошаам пухтай дам хӯрдай ҳама бринҷош хушрӯ пухтай даи телефону қахшру нишон наметия насиб боша як телефони нағз мегирифтанима даи телефон нишон метия как будто як хел бринҷаш хома як хелаш пухтагия чи хели не то нишон метия намедонам реални да нигоҳ мекунӣ дига хелай ош вақте через камера нигоҳ мекунам чун чи хеле намедонам дига безеб нишон метия неки хушрӯ ҳама тараф пухтагия кае ки ман оши камака кунам оши ба маззача мешава
хушрӯ меоя, гӯем оши дона донаи хушрӯ ба маза меоя. Чӣ хеле ки ман нишон додам мехе тайёр кунен. Ҳамин бринҷ ҳаракат кунен гирен. Магазини Диксида ҳастай. Ба фикрам ки ҳама шаҳрҳода ҳамин магазини Дикси ҳастай. Гирен ҳамхе оши гӯем нағз мебиёя ошуш. Ба ҳаракат кунен ҳамхе чӣ хеле ки ман тайёр кардам ҳамхе кунен. иншоалло ки оштон оши нағз мешава. ба ҳамин видеои имрӯзаи ман ба анҷом мерасонам. Дӯстони азиз, насиб бошад пага мо хонаи заминимон рафтанем. рафта як бор хабар гирем пешаи зимистон картошкаҳои мо чӣ шид уҷада гуфти шумо. рафта як бор бинем хонада хабар гирем чизе ки гӯем нодаркора айҷа барем айҷа чизи даркориро гирем биёрем. насиб карда боша шумо да онҷа видео мекунам рафтам. нишон метиҳам унҷа да чӣ хел кадоми меҳмони навай канали мада мебинам насиб иншоалло қишлоқа хонаи моя унҷа да. хай дӯстони азиз, раҳмат барои суханои нағзе ки менависен дар таги комментария дар вай видеои пештара дар видеои имрӯза. раҳмати калон ба ҳаматон. то видеоҳои оянда. хай худо нигаҳбон.